салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канал. Бародаро, бахшиш вақтона мегирам камтар, агар реклама дорем. Дата канали фурӯшӣ дорем бародаро, касе дар кор боша, намин номерои боло да мебинед, номеро да бинависен. Дастука боша чақ мекунем. 12700 подписчиги дорад, 4300 подписчиг. Ссилкаҳои каналу дар поён ҳаст, бирин тавал бинен, маъқул кунен. Баъд ин номерои WhatsApp да бинависен, чақ мекунем. اوکی در پناه خدا باشین. خدا نگهبانتون. لایک از کنید. نه نویا برام اینجا میاد.